Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуллоҳ. Бародарони аҳли ислом, мардуми мӯъмини мусулмон, худованд ҳамата баракат бида. Ростша бугум, ҳамин видеора барои чӣ кардам ака? Кардани набудам, илтимос ка маҷбур шудам, кардесам. Барои мардуми ҳай Муҳаммадӣ. Ҳаматон барои мардуми ҳай Муҳаммадӣ ки видеои маро гӯш кунед. Илтимос аз бароси Аллоҳ. Худтон медонед, ки мо як кори хайр кардесем, пулмон намераса. Худтон ҳаматон медонед, ки чизи аён аст, ҳуҷҷат ба гуфтор нест, ки ман иншоалло бо мегумтон. Гӯш кунед, охи. Рост шагада мо раҳро асфалт кардем, роҳои мо ҳама вайрон ай. Раҳра асфалт кардем. Худо раҳматш кунад, эшони ай куҷо мегуфтанд, бечора кадак, симин кадак. Бо дастгирӣ кай мардум худаш олам бисёр пула худаш дод. Бечора кад ташкилот кард, кадем, симин кадем, 5-6 сол бурд. 5-6 сол бурд. Ҳамаш хеста кард, хеста бо чӣ кард, вайрон шуд, симин дохи, симин та. Мо ки иншоалло мегӯем, ки мера асфалт кунем, роҳҳо вайрон ай. Михай бо як кас ҳамун қишлоқ ҳам бия, мега падар модаршон раҳмат кунад, мардуми ҳай Муҳаммадӣ ки хе раҳ доштиян, михай кай ободӣ кардиян. Ҳаминро рост шагардон, мо пул дорем, 40 000 сомон дорем, пулмо намереса, хеле пулмо намереса. Чанд сум хайр мекунад, ки мо 40 та дорем, қариб 90 000 дар кора, я 50 дига ҷамъ кардан дар кор. Ҳаминро иншоалло дар ҳамин кори хайр мефорам, ки дастгирӣ кунем. Хай мо гапа чин мегирем ба кутош, мо иншоалло латок рехтагем. Ҳола ҳамаша дар ҳамин видео иншоалло мемонам, бо бибинед, ҳамин видео да ҳамаша мемонам, бибинед, ина номерои картаам мемонам иншоалло, кадоме ки фиридани аз бориси худо мефирен. Аз ин дунё чӣ мехоҳӣ, мега, нигаҳ кун. Ҳамин шеъри маро гӯш кунед, шеър бас айтон, нигаҳ кун. Аз ин дунё чӣ мехоҳӣ, ки дунё шохи бебарг аст, нигаҳ кун, шохи бебарг аст. Чӣ дил бастӣ ба ин дунё, ки поёнаш фақат марг аст. Ин дунё, бародаро, як дунёи фиреб, кӯшиш кунен, кӯшиш кунен, ӯ дунётонам фикр кунен, ки ҳамин шеъри ма гуфтам, кунем, шеъри маро маъниша гӯш кунен. Аз ин дунё чӣ мехоҳӣ, ки дунё шохаи бебарг аст. Шохи бебарг чӣ кара, шохи бабарг? Чӣ дил бастӣ ба ин дунё, ки поёнаш фақат марг аст. Илтимос, ҳар чизе мефирен шумо, худованд иншоалло дар ӯ ясм мефирен, дуст мефирен, дар ӯ хайрое ки мекунед, худованд бо баракатон мета, иншоалло баракат. Мардими ҳай Муҳаммадӣ, ҳамин видеои мара илтимос, кадоме ки гӯш мекунад, аз барси Алло, агар мусулмон бошӣ, мусулмон бошӣ, имон дошта бошӣ, мардак мегирӣ, мардак, ҳамин видеои мара гӯш кун, ҳама ҳамин касе ки ҳаст, ҳамин ҷуроҳи рафиқида роҳӣ кун, мера дастгирӣ кунем. Мо мехоҳем, ки ҳамин раҳ ободӣ кунем барои қишлоқмон, барои қишлоқи худмон ободӣ кунем, ҳамин раҳра обод кунем, ки як мардак мо омадем, мардум омад ҳамин қишлоқмон, бигӯянд, ки ҳаминҷа мардуми мӯъмини мусулмон будиянд, мардуми заҳматкаш будиянд. Аз бароси Аллоҳ, ба авроҳи падару модартон, илтимос, дастгирӣ кунед дар шумо ҷоном. Номрои картаро, ино картаро мемонем иншоалло, картаро мемонем, номрои телефоном дар болош, дар телефоном пул партен, дар карта. Кадоме ки чӣ маслиҳате дорен, ҳаста ягон мардак, ягон мардак ҳамин ҳаймамида ҳаста, ягон мардак ки дар бари ма беста ҳастам, ёру ҷурои ма, илтимос, ҳамин ягон кас ҳастад? Мегӯям ку ман ёрӣ ёрӣ кардам, дил беқарорӣ кардам, ёрони ин замона аз дур ҷивла доранд, наздики ман бӯй надоранд. Ҳам ёрони ман ҳаста, ки якта дар назди ма бестанд, дар қафои ма мардак шаванд, дар бари ман хе бестанд, адими ма. Ҳама каса илтимос, биё ташкилӣ кунем, ин корро давом тем. Илтимос, илтимос мегӯм, иншоалло ман худам ҳамин корро давом метам, яке шуморо дастгирӣ кунем. Илтимос, мардими ҳай Маҳмадӣ, мардими ғариб, камтарак дастгирӣ кунем, илтимос. Пас ба ҳамин видеои маро аз борси Аллоҳ поделиться кунед дар ҳаматон, ки ҳамин видеои маро касере ки медонӣ, аз борси Аллоҳ, агар мусулмон бошем, видеои маро поделиться кун, дар ҳамин видео саҳми хита бизгарон. Бо гуфтесам, саҳми хитона бизгаронен, илтимос. Ҳамата бо ма занг мезанам иншоалло.